салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Умар Восеъ. Дӯстони азиз, дар ин навор зиёда аз 11 мошина бошад аз шаҳру ноҳия аст. Мошина бошад аз 6200 сомонӣ сар мешавад. Навора бо диққату охирша тамошо кунед. Аз нарху навои мошина бохабар шед. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгирии моро фаромӯш насозед. Дар канали мо обуна шавед. Видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки навораи моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экрана. мегузарем ба дигари мошини фурӯши Mercedes Сечка. соли бароша соли 1995 солай. моторш бошад 1.8 литрай. сӯишворӣ бошад гази холӣ аст. Ина салонаш 4 дар электропакета. коробка передач бошад механика аст. дивидром задагия кондитсионерш кор мекард. ба грифт дорад. чихел ки дар навори муҳаддиси салони мошин соз метавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳиби мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархша бошад 40,000 сомонӣ гуфтасад. боз ҳам муомила дорад, арзонам мешавад. мега мошина неол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. касони харидори аниқай марҳамат, дар номери рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантитонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чӣ хеле ки бародаро дархост кардем на Opel Astra F дар кузви универсал. соли бароша соли 1996 солай. моторш бошад 1.6 литра. сӯишворӣ бошад газ бензин аст. ина салонаш 4 дар простоя. коробка передач механика аст. магнитофонам низ задагия, абагрев дар рол задагия. чӣ хеле ки дар навори муҳаддиси салони мошин тоза ва соз метавад. 4 балон қай хадавои нав каагиас. мега соҳиби мошин 11 моҳига ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 25700 сомонӣ гуфтасад. срочный фурӯшӣ бидай. боз ҳам муомила дорад. мега мошина неол қарор дорад дар ноҳияи Ашт. касони харидори аниқай марҳамат, бародаро дар номери рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантитонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузви Хачибек. соли бароша соли 1996 солай. моторш бошад 1.6 литра. сӯишворӣ бошад газ бензин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар простоя. коробка передач бошад механика аст. магнитофон задагия, саунбуферам низ дорад. кондитсионерш кор мекунад. мега соҳиби мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. чӣ хеле ки дар навори муҳаддиси састани мошин соз метавад. 4 балонаш нав задагӣ ҳаст. мега нарша бошад 28000 сомонӣ гуфтасад. боз ҳам муомила дорад, арзонам мешавад. мега мошина неол қарор дорад дар ноҳияи Бохтар. касони харидори аниқай марҳамат, дар номери рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантитонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузви Сидан. соли бароша соли 1994 солай. моторш бошад 1.6 литрай. сӯишворӣ газ бензин аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ина салонаш 4 дар простоя. коробка передач механика аст. дивидром задагӣ аст. абагрев дар рол дорад. чӣ хеле ки дар навори мо дидесен салони мошин тоза ва созтар метавад. 4 балон қай 4 дискаи молодёжни задагӣ аст. ба қарибӣ хадавои кааги аст. мега соҳиби мошин 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 24000 сомонӣ гуфтасад. боз ҳам муомила дорад, арзонам мешавад. мошинаи неол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқай марҳамат, дар номери рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантитонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чӣ хеле ки бародаро дархост кардем на Opel Astra J универсал. соли бароша соли 1998 солай. моторш бошад 1.6 сӯишворӣ бошад газ бензин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар электропакета дарга простоя. коробка передач бошад механика аст. магнитофон радиом низ задагӣ ҳаст. мега чӣ хеле ки дар навори мо дидесен састани мошин соз ва хуб метавад. ба қарибӣ хадавои кааги бида 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 34000 сомонӣ гуфтаса. срочный фурӯшӣ бидай. мошинаи неол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқай марҳамат, дар номери рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантитонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо боз Opel Astra J универсалай. соли бароша соли 2000 будай. моторш бошад 1.6 сӯишворӣ бензини холӣ аст.
ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این سالنش در الکتروپاکت در پرستای کاراکو پرداش مکانیک است. ماگنیتوفون زدگی است. کنسنش کار میکند میگه صاحب ماشین. چخل که دنواری مدت سالن ماشین تازه و ساز میتابد. ماشین در حالت خوب قرار دارد. چهار بالونش نو است. یک ساله حجت دارد. نرخ باشد 45,000 سومانی گفتید. باز هم معامله دارد. ارزان می شود. ماشین این قرار دارد در شهر دوشنبه. کسانی خریدار انیق مرحمت در نامره روی اکرامدگی زنگ بزنین. وارینتتون پیشنهاد کنین. معلومات مفصل درباره ماشین از خود صاحب همین ماشین دسترس کنید. خیلی که برادر درخواست کردین در کامنتاری نوپل وکتر به ایلی بیچکه سالی برایش سالی 10,000 می موتورش باشه 1.16 سوشواری بنزینی خالی است. این سالونش در الکتروپاکت در پرستوی کارکو پرداش مکانیک است. ماگنیتوفون زدگی است. کنسنش کار میکند میگه صاحب ماشین. خیلی که در نواری مهندسی سستن ماشین ساز و خوب میتوبد. رنگش متالیک است. 4 بالون قاچور است که بلیستید زدگی یک ساله حجت دارد. نرخش باشه 35,500 سومانی گفتید. باز هم معامله دارد میگه. ماشین این قرار دارد در شهر خوجند. کسانی خریدار انیق مرحمت در نامره روی اکرامدگی زنگ بزنین. وارینتتون پیشنهاد کنین. معلومات مفصل درباره ماشین از خود صاحب همین ماشین دسترس کنید. ماشین نوبتی ما اوپل وکتر ا سالی برایش سالی 1996 ساله. موتورش باشه 1.6 لیتره. سوئچواری باشد بنزینی خالی است. ماشین در حالت خوب قرار دارد. این سالنش دوستانی عزیز. 4 در پرستای کاراکو پرداش مکانیک است. ماگنیتوفون هم زدگی است. خیلی که در نواری ما دیدید سالن ماشین تازه و ساز میتابد. ماشین در حالت خوب قرار دارد. با قریبی حجتش تمام شدگی است میگه. краскаи раднои хича 4 балон қаи 4 искаи молодёжни задагӣ аст. нарша бошад 18,000 сомонӣ гуфтисад. дига арзон намешад. паслин нақш буда мошина қарор дорад дар уяли. номери дар рӯи экрамдагида зам бизанед. вариантатон пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дарбораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. хеле ки бародармо дархост кард дар комментария на зефира соли бароиша соли 2000 май моторш боша 1.8 прастая сӯшворӣ бошад газ бензин аст. зефира дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин салонаш ҳама дар электропакета кароку пердаш механик аст. магнитофон задагӣ аст. консенш кор мекунад мега соҳиби мошин. чихеле ки данавори модидиси салони мошин тоза ва соз метобад. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. рангаш металлик аст. баллонаш бошад 80% мега соҳиби мошин. нархи мошина 38,500 сомонӣ гуфтиста соҳиби мошин. мошина ин қарор дорад дар шаҳри душанбе. касони харидори аниқа бародаро марҳамат дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантатон пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дарбораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мегузарем ба дигарии мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 соли бароиша соли 2007 солай. моторш бошад 1.3 литр задагӣ сӯшворӣ бошад газ бензин аст. на салонаш 4 дар электропакета кароку пердаш механик аст. тв-дром задагӣ мониторам низ дорад. консенш кор мекунад мега соҳиби мошин. чихеле ки дар навори бодиси састани мошин соз ва хуб метобад. 4 баллонаш нав задагӣ аст мега. 1 сола ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 43,500 сомонӣ гуфтисад. боз ҳам муомила дорад. арзонам мешавад. мошина ин қарор дорад дар шаҳри душанбе. касони харидори аниқаи марҳамат бародаро дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантатон пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дарбораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо Toyota Mark D соли бароиша соли 1997 солай. моторш бошад объём 2.5 литре. сӯшворӣ бошад газ бензин аст. мошин дар кузови сидан ранги сафед аст. ин салонаш 4 дар электропакета кароку пердаш автоматика. дв-дром задагӣ монитора низ дорад. чихеле ки дар навори модиси салони мошин тоза ва соз метобад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон қаи 4 искаи молодёжни задагӣ аст мега соҳиби мошин. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 22,000 сомонӣ гуфтисад. боз ҳам
муомила дорад, арзонам мешавад. Мошини ҳол қард дар ноҳияи ёбон. Касони харидори аниқай марҳамат дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед. Вариантатонро пешниҳод кунед. Маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мегузарем ба дигари мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21010 соли бароиша, соли 2004 солай. Моторш бошад 1.6 инжектор задагӣ буда, сӯишворӣ бошад газ, бензин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар электропакета, коробка передач механика аст. Дивидром задагӣ мониторам низ дорад. Консернш кор мекунад, мега соҳиби мошин. Чихеле ки дар навори мо дидем, састаи мошин соз метад. Ба қарибӣ ҳуҷҷатош тамом шудагӣ ҳаст, мега танировкаш бошад 6 моҳи дига мондагӣ аст. нарша бошад 18000 сомонӣ гуфтисад. боз ҳам муомила дорад, арзонам мешавад, мега мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёбон. марҳамат дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантатонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чихеле ки бародаро дархост кардем. ВАЗ 2106 соли бароиша, соли 1984 солай. моторш бошад 1.6 литр задагӣ аст. сӯишворӣ бошад бензини холӣ ҳаст. мошин вабше газадидагӣ нест. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 дар простоя, коробка передач механика аст. магнитофон задагӣ аст. чихеле ки дар навори мо дидем, састани мошин соз метобад. ба қарибӣ ҳуҷҷатош тамошагӣ аст. нарша бошад 6200 сомонӣ гуфтисад. боз ҳам муомила дорад, арзонам мешавад, мега 4 балон қай хадавои навкаг аст. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. касони харидори аниқай марҳамат дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед. вариантатонро пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед.